Касоне ки приложение Faberlic дар телефонашон установка нашуд, метавонанд аз сайти Faberlic дар омада заказ оформит кунанд. Барои ин мо бояд Google Chrome браузера кушоем ва дар анаинҷа поиск нависем Faberlic, русиям нависем, так, и поиск метем. Ва дар якум сайт, ин официали сайт аст, ҳамина мекушоем. Ана мо сайти Faberlic кушодем. Ана инҷа аз тарафи рост одамча ҳаст. Ана одамчае ки зер кардем, логин и ключ гуфта истодааст. Хуб, ҳар кас логину ключе ки дар смс-аш омадаги аст, ҳамна менависад. Ана беҳтараш запомнить меня зер кунем, чтобы ҳар доф вай накунем, выход нашавад, и вайтия зер мекунем. Тамом, вы успешно вошли, гуфта истодааст. Мана дидед, мана Каримова Нигина Имомиддиновна, аз шумо фамилия номи худатон мебарад. Анакнун дар ҳамин ҷо мо чикор мекунем? Ана инҷода сета нуқта ҳаст, се нуқта дар браузер, ҳамна зер мекунем. Ана хеле меню кушода мешавад ва дар ҳамин ҷо дорем добавить на главный экран гуфта зер мекунем. Так, инҷа ин дароза тоза мекунем, фақат камакак анҷа мемонем. Официальный сайт Faberlic гуфта и добавить мекунем. Боз мепурсад добавить на домашнюю страницу. Анакнун ҳар дафъа ки мо Google Chrome дар омада поиск наметему, да, уже дар мана ман тутта кардам, ана ҳамин ман дар омадам, иконкаи тайёр, ярлики тайёр дар омадам ва ман прямой считай, что куҷо дар омадам, ба личный кабинетам. На ҳамин главная страничка аст ки дар инҷа рекламаҳо ҳаст, дар инҷа ҳар як серия мана отдельно дар бораш навистагӣ аст, новинкаҳо, вот ҳамаш дар ҳамин ҷа ҳаст ва дар ҳамин ҷа ҳам аллакай аксия каталога, яъне падаркаи ҳамун каталогада, агар ки навиҷок бошад, кадом аст мана расмаша нишон медиҳад, хит продаж бисёр чиз, одамон бисёр кадом чизро мехаранд, ҳамаш ана ҳамин ҷа ҳаст. Метавонед дар омада шинос шавед. Анакнун барои заказ кардан ана инҷа болода ана ин аробача ҳаст, мо ана ҳамин аробачааш зер мекунем. И аввалан мо бояд точку доставки интихоб кунем, яъне ҷое ки аз он ҷо мо рафта заказамона мегирем. Выбрать точку доставки ки зер кардем. Вот. Ва дар ҳамин ҷо мана дар поён ҳаст добавить новую точку. Ман дар инҷа рӯйхат ҳаст, бинем ки инҷа Туркменистонам ҳаст, мисло Россиям ҳаст, Тоҷикистонам ҳаст, лекин аз сабаби ки шумо ҳоли нав ин кора карда истодед, бояд добавить новую точку зер кунем. Так, я не сейчас к нам. Так, анакнун введите название города. мо менависем, мисол русӣ, агар ки шумо дар Душанбе бошед, Душанбе Таҷикистон мебарояд. Так, интихоб кардем. Ёки Куло бошад, Куляб менависем. Қурғонтепа бошад, да, Кургантипа менависем. Файзобод бошад, Файзабад менависем. Там Восе бошад, ҳар кас именно шаҳраша номаша менависад, лекин бо забони русӣ. Анакнун дар инҷа мана пункт выдачи гуфта нишон дода истодааст. Так, мана мо метавонем на карте интихоб кунем ё ин ки из списка. На карте кунем, агар картае кушода метиҳад ва ҳамин точкаҳо маънои онро доранд ки дар инҷа пункт выдачаи Faberlic аст. То есть аз рӯи карта ҳам мо метавонем интихоб кунем. Мана дар инҷа аллакай ина райони Сомонӣ бошад, мана инҷа хиёбони Рудакӣ бошад, мана агар ки болоша зер кунем, адресаш мебарояд. То есть Душанбе, ориентир Дом печати, яъне дар пеши Дом печати аст. Выбрать ки кардем, ҳамина интихоб кард. Так, метавонем карта қатъӣ, бисёр вақт ҳамин карта қатъӣ осон аст, чунки ориентировка да, мана Душанбе хеле агар калон карда кушоем, ана мисол инҷода маслажира комбинат нависаги, яъне дар наздикиш куҷое 15 микрорайон, 30 микрорайон гуфта ҳамин ҷа мо метавонем интихоб кунем. Ё ин ки метавонем инҷа назад ки кардем, из списка ки зер кардем, дар инҷа ба мо рӯйхат дода мешавад, да, ва дар ҳамин ҷа нависта шудааст ки пеши обширити донишгоҳи Миллидай, пеши торговый центри Зебодай, ана инҷа ҳамаш навистагӣ ва фамилияҳои ҳамон одамое ки ҳамин офисора доранд. ҳар касе ки недоступен аст, значит ин кор намекунад, инҷа интихоб намекунем. Мана ин дар мисоли Душанбе, да, мисол интихоб инҷа креста зер кардем, Кулоб дар кор бошад, Куляб менависем, Кулябская область. инҷа сразу из списка зер мекунем. Мана дар Кулоб кадом офисо ҳаст, да, мебароям. То есть ҳар кас бояд шаҳри ноҳияи худаша нависад. Так, номаша нависад. Мана мисол инҷа из списка бин ягон те Кулоба интихоб кардем. Бобус бада ҳамин ҷа навистагӣ аст, пеши оромгоҳи Ҳазрати Амирҷон, пеши молавида, вазорати молавида, пеши бозорча, пеши мактаб. Ну, то есть ана якташа интихоб кардем, выбрать. ва дидед ки мо пункт выдачиро аллакай чикор кардем, интихоб кардем. Анакнун мо мегзарем ба кофтукови мисол маҳсулот бо номаш ё ин ки бо артиклаш. Ана инҷода ана хеле лупа ҳаст. Агар ки мо артикла донем, да, масалан 32-20 артикли ягон маҳсулот.
Ana 32-27 вақт что дестас. Ana 32-27 задам. Парфюмерная вода Валентин Юдашкин. Мебруя. Так, чекор мекнем. Добавить. Окей. Дальше мерим. Гель уже артикул не бо номер гель для душа. Гель для душа. Да инжа бинен ки расмуш на мебаруя хамишка макак неудобнее. То есть списка хати мебаруя. Так. Агар ки именно донем кадом гель для душа метунем ай хаминжа добавить кунем. Вот. Неки бошад агар мо медароем инҷода 3 нуқта ҳаст. Ман ҳамиҷа аллакай меню аст. Новинки, уход, макияж, парфюмерия, мода, здоровье, дом, детям. Хоб, распродажа акции. Мана агар ки уход дароем, агар крем дар кор бошад барои лицо, да, сыворотка, крем, чизе ки дар кор бошад, смотреть всё ки кардем. Ана инҷа баромад. Так, дар инҷа аллакай расмошон ҳаст. Мисол болошда ки зер кардем. Мана дар инҷа карточкаш ҳаст, дар бораш навистагӣ шудааст. Способ применения, тарзи истифода бариш, составаш чӣ дорад, а продукции ҳамаш дар ҳамин ҷо ҳаст. Так, мехонем, мебинем, маъқул шуд, корзина ба добавить мекунем. Ва эътибор тен, мана ваша цена, ана ҳамин нархи шумо мехаридагӣ аз склади Faberlic аст. Ана ҳамин нархи каталог аст, яъне нархи фурӯш аст. Дар ҳамин ҷо баллаш нишон медиҳад, яъне ҳамин крем агар мо харидем ба мо 3 балл медиҳад. Корзина гуфта зер кардем, корзина ба рафт. Так, ва дальше ҳамин хел ба категорияҳо медароем. Мана макияж дароем агар, дар инҷа ҳама чизи макияж. Парфюмерия дароем агар, мана мушинам, да, парфюмерия барои мардҳо, дар инҷа ҳама духоие ки барои мардҳо ҳаст, аз ҳамин ҷо метавонем ёбем. Ё ин ки чӣ хел ки гуфтам, беҳтараш артикул қатъӣ, штоби кофта нагардем, агар артикула донем, мана дар инҷа ҳамаш нависта шудааст. Ну, то есть рӯйхат дода истодааст, кадомаш ки дар кор бошад, в корзина гуфта зер мекунем. Так, ай здоровье, дар инҷа ҳама витаминоай, акции дароем. Ки распродажа, да, ҳама ҳаминҳоро даромада бинен, нархаш ки маъқул шуд гирен. Анай по акции гуфта истодааст. Инҷа получается любой аромат со скидкой 50% об акции. Ин чӣ гуна акция аст? Яъне по каталогу. Агар ки дар корзинаи шумо дар 67 сомон бор бошад, ҳамин чизо аллакай 50% ба шумо скидка дода мешавад. Дальше. Любая туш 19 сомон, даже 14 сомон мебиёяд. Акцияра мебинем чӣ акция. Агар ки дар корзина дар 67 сомон мо бор дошта бошем, ҳамин чиз арзон, яъне арзон гирифта метавонем. Боз чӣ хел карда метавонем? Ина бо корзинара ки зер кардем, корзинара мебинем, бо акцияро аз куҷо добавить кардан мумкин аст. Ана дар корзинаи ман аллакай дар 256 сомон маҳсулот аяд, мана дар инҷа нависта шудааст. Агар ки мо продолжите зер кунем, дар ана ҳамин ҷо бо ҳамон аксиё мебурад. Бинем ки ана ҳамон духоё ки дар ҳамон страница акция дидед, дар ҳамин ҷо нишон дода истодааст. Выбрать товары. Мана духоё ба мо 39 сомонӣ мебиёяд. Маъқул шуд, выбрать в корзину мекунем. Ана туш, ана ҳамин тушо ба мо 14 сомонӣ мебиёд, арзон, да. Мана выбрать мекунем и применить дар кориша. Так, гирифтем. Мана крем, любой крем, мана любой шампунь, выбрать товар ки кардем. Мана шампуно 17 сомонӣ, шампуное ки 400 миллилитран, 17 сомонӣ. Вот, прокладки, да, ҳамаша дида мебароем. Духтарон инҷа ҳамаш аксия, чизе ки арзон қати омадагӣ. Инҷа каталог, агар ки хоҳем каталог добавить мекунем. Касоне ки 100 баллаи инви программаи, упаковка инҷое ки пакетчаҳои, то есть ана добавить кардем. Так, продолжите зер ки кардем. Ана дар инҷа утверждение заказа, получатель Майям Каримова Нигина, способ доставки, куҷо мерава, яъне пункт выдачи кулоб Одинаевада мерава. Одинаевада, да. И дар ҳамин ҷо аллакай нишон медиҳад 6 та добавить кардагӣ 25 балл дорем. Так, доставка плюс 9 сомону 50 дирам мешава. И сумма 270. Ахай ябор бо мебинем чӣ заказ кардагӣ. Вот, ай сабабе ки дар шоти ман дар инҷа не пул ҳаст, инҷа скидка шида истодааст. Но в общем бинем ки агар ки шумо новичок бошед ва мехоҳед подаркаи шаги ояндара гиред, сумма по цене каталога ана ҳамин ҷа бояд на кам аз 225 сомон боша. Ана инҷа 225 сомон ки боша, потом шумо метавонед шагора гузаред. Шаги якма гузаред. Ва вақте ки подаркаи якма гирифтед бепул, да, уже стартовая программа мерава дальше, да инҷа аллакай уже бояд ё 275 сомон бошад, ёки 550 сомон бошад, чтобы шумо шагои 2, 3, 4, 5 гирен ва давом тен. Тамом, корзина ки пур шид, пардохти шумо дар инҷа мешава. Ина сумма по вашей цене 271 сомона ҳисоб мекунем. Инҷа и пули мара ҳисоб намекунем. То есть шумо пули шумо пардохт мекардагӣ, мисол 271 сомон плюс нархи доставка. Ну, ин получается где-то 282 сомон мешавад. 282 сомон шумо бояд пардохт кунед. Аз сабаби ман ки дар шотам пул ҳастай, пули ман минус шидааст, 60% оплата мешава. Ай пуле ки дар шотам ҳаст. Барои ҳамин ин ба шумо эътибор накунед. Баъд подтвердить заказа зер мекунем. Вот. Акнун подтвердить заказа ки зер кардем. Мана подтвердить кардам.
Тамом ваш заказ мана утвержден. Заказамон вай шид, заказ шид. Анака заказа якҷо мебинем. Уже медароем ана меҳинемин вайда одамчада. Ин инҷа ҳаст мои заказы. Мои заказы. Медароем. Мана закази ҳозир кардагим дар ҳаминҷа нишон медиҳад. Так, ҳозир ман